афзалияти ороишдиҳӣ барои девори хона бо фасадни плитаҳо. вақте ки девор аз худаш шур, нам, тар ё захм бирорад, ҳар намуд фасада ҷазир мекунад. вақте ки шумо фасадни плита заден, девор ба каркас мезанед, яъне аз река ё аз профил каркас мезанед, мобайнш ҷой мемонад ва захм мебирорад, шур мебирорад, ин ҷазир намекунад ва фасади девори шумо хушрӯ мебирад ва метавонед мобайни фасад кати девор ба утеплит карда ягон пенопласт ё ки минимата партофта равед аз хунукӣ, аз гармӣ. ин бисёр чизи хуб мебирояд. барои истеҳсол кардани ин гуна фасадни плитаҳо мо ба даркор мешавад мана ин гуна қолапо аз каучук, аз ринзин мешавад. яъне ин 7 сол гарантия метиҳад. квадраташ $190. аз шаҳри Андиҷон агар заказ кунед, барои шумо Тоҷикистон расонданаш бепул мешавад. шумо метавонед аз як намуд қолап 15-20 намуд ассортимент карда бибироред мешавад. яъне ин 20,000 ё ки 30,000 сомон кати ҳамин кора саркунед мешавад. ва барои ин бисёр чиз даркор не, яъне якта нависчаи майда, якта мешалка, вибрастол ва дута коргар бас, яъне дар шароити хона саркунед мешавад.